салом, як хабар. Абдурозиқ Эгамов, блогери тоҷик, пас аз 3 моҳи рахна шудани суратҳисоби бонкӣ ва саҳифаи инстаграмаш дубора ба онҳо дастрасӣ пайдо кард, аммо $1 миллион ашро дуздиданд. Муборакшо Эгамов ҳамаки Абдурозиқ гуфт, бо кӯмаки вакилони дифоъ тавонистанд дастрасӣ ба суратҳисоби бонкӣ ва саҳифаи инстаграмро баргардонанд, аммо маблағи суратҳисоби бонкии Абдурозиқро кайҳо аз худ карданд. ӯ афзуд, ҳоло талош доранд ҳаққи истифодаи канали блогерро дар YouTube ва саҳифаашро дар TikTok бозпас гиранд. Тарофаи Супер Ултра Азият Мобайл бо 6 гигабайт интернет, 600 дақиқа дар дохили шабака, 300 гигабайт интернети шабона, инчунин имкони интихоби якбора 3 супер қувва, имкони тамошову тамос ҳама дар як тарофа пайваст шав ва аз алоқаи баландсифат баҳра бар. Тафсилоти бештари ин хабар дар сомонаи Азия Плюс ва саҳифаҳои он дар шабакаҳои иҷтимоӣ.